наврӯзи хуҷастапай ва баҳори сабзу зебо ба кишвари офтобрӯяи мо қадам ранҷа намуд ва аз омаданаш табиат гулпӯшу атрогин гардид. дар доираи сеюмин фестивали фарҳангии ҷавонони хориҷӣ таҳти унвони дӯстии ҷавонони ҷаҳон поянда бод 20-солагии созмони ҳамкории Шанхай 150 нафар донишҷӯёни дохил ва хориҷи кишвар бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд сафар карданд. кӯҳҳои осмонбӯс, ҳавои форам ва табиати рангини Тоҷикистони соҳиби истиқлол ба дилу дидаи ҳар як иштирокчӣ ин фестивал фараҳу шодӣ мебахшид. фестивали сеюми ҷавонони хориҷӣ таҳти унвони дӯстии ҷавонон поянда бо дар ноҳияи Мастчой баргузор мегардад ва гуфтан ба маврид аст ки дар ин сафар донишҷӯён аз кишварҳои Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Туркманистон, Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Федералии Олмон, Мексика, Ҳиндустон, Афғонистон ва дигар кишварҳои олам дар ин ҷо иштирок доранд ва сафари мо аз ноҳияи айнӣ шурӯъ мегардад ва бояд гуфт ки дар ин сафар донишҷӯён бисёр таассуроти хубе бардоштанд аз манзараҳои зебо ва аз кӯҳҳои сарбафалак кашидаи Тоҷикистони азизи мо ва ин нишонаи он аст ки яъне дӯстии Тоҷикистон бо кишварҳои дунё рӯз то рӯз авҷу барор мегирад ва ин фестивал дар арафаи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ҷараён дорад ва аз рафти анамин фестивал ки дар ноҳияи Мастчой баргузор мегардад ҳатман мо ба шумо иттилоъ хоҳем дод. моро ҳамраҳ бошед. дар даромадгоҳи ноҳияи айнӣ меҳмононро бо садои карнаю сурнай мардуми меҳмоннавози ноҳия истиқбол намуданд ва барномаи фарҳангии омодакардашудаи ҳаваскорони ноҳия пешкаши ҳозирин гардонида шуд. сипас меҳмонон аз мавзеъҳои таърихиву фарҳангии ноҳияи айнӣ аз ҷумла аз хона-музей ва мақбараи шоири ширинкалом Нақибхон Туғрал дидан намуданд. пас аз дидан намудани ҷойҳои таърихиву фарҳангии ноҳияи айнӣ гурӯҳи донишҷӯёни 150 нафара ки аз кишварҳои Россия, Беларусия, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Туркманистон, Қирғизистон, Ҳиндустон, Афғонистон, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Мексика, Ҷумҳурии Федералии Олмон буданд, ба шаҳри Истаравшан сафар карданд. тамошои маҷмӯаи таърихиву фарҳангии Қалъаи Муғ, Ҳазрати Шоҳ, арт-галереяи коллеҷи ҳунарҳои мардумии шаҳр дидан намуда бо таърихи бою кӯҳани миллати тамаддунофари тоҷик ошноӣ пайдо намуданд. ман 4 сол аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунам. Тоҷикистон кишвари зебо аст. мардумонаш меҳмоннавоз ва меҳрубон ҳастанд. вақте мо ба шаҳри Хуҷанд омадем, зиёд ҷойҳои таърихиро тамошо кардем. одамон бо мо муносибати хуб доранд ва ман хеле хурсанд ҳастам ки ба Тоҷикистон омадам. пас аз тамошои мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ, барномаи фарҳангии муштарак таҳти унвони шоми дӯстӣ аз ҷониби донишҷӯёни хориҷӣ ва ҳунармандони шаҳри Истаравшан доир гардид ки бешак писанди ҳамагон гардид. гуфтанд ба маврид аст ки зимни сафар ба шаҳру ноҳияҳои айнӣ ва Истаравшан ҳаво хеле сард буд. бо баргузор намудани барномаҳои фарҳангиву фароғатӣ ва истиқболи гарму самимии сокинон меҳмонон сардиро ҳис намекарданд, зеро меҳмондӯстии тоҷикона ва чеҳраҳои кушоди мардум ба дили ҳар яки онҳо гармӣ мебахшид. شکری آبد شکری کاکد شکری سون شکری صبی عطر ناکد تاجیکستانی عزیزم مادری جانی عزیزم مادری جانی عزیزم تاجیکستانی عزیزم مادری جانی عزیزم مادری جانی عزیزم. پس از انجام برنامه مشترک فرهنگی مهمانان در قسمت بگوهی به شهر خوجند بوستان سفر نمودند. در درآمدگاه شهر خوجند ساکنان شهر مهمانان را با روحیه بلند پیشواز گرفتند.
бо садо додани карнаю сурнаи меҳмонон таби худро болида гардонида зарраи худро ғамгин ҳис намекарданд, зеро фазои ором осудаи тоҷикистони соҳибистиқлол ба миллатҳои гуногуни олам имкон фароҳам овардааст ки дар кишвари соҳибистиқлоли мо озодона таҳсили илм намуда робитаҳои дӯстиву ҳамҷаворӣ боз ҳам таҳким ёбанд. аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ дар кишвари мо донишҷӯёни кишварҳои олам дар донишгоҳҳои олии мамлакат таҳсил менамоянд, яъне аз он гувоҳӣ медиҳад ки робитаҳои илмии тоҷикистон бо кишварҳои дунё рӯз то рӯз авҷу барор мегирад. ҷиҳати дар сатҳи баланд баргузор намудани фестивали фарҳангии ҷавонони хориҷӣ таҳти унвони дӯстии ҷавонони ҷаҳон поянда буд. тӯли 2 рӯз аст ки мо гурӯҳи эҷодӣ дар вилояти Суғд қарор дорем ва дирӯз аз минтақаҳои сайёҳӣ ва тарихи ноҳияи Айнӣ ва шаҳри Истаравшан дида намудем ва имрӯз бошад гурӯҳи эҷодӣ ва ҳам гурӯҳи донишҷӯён ки 150 нафар донишҷӯ мебошанд ва 40 нафари онҳо донишҷӯён аз хориҷи мамлакат ҳастанд. айни ҳол ан ҳамин воситаҳои нақлиётие ки инҷо мебинед донишҷӯён омодагии худро мебинанд то ба яъне ноҳияи Мастчоҳ сафар намоянд ва дар ноҳияи Мастчоҳ ан ҳамин фестивали фарҳангии ҷавонони хориҷӣ таҳти унвони дӯстии ҷавонон поянда бод дар ноҳияи Мастчоҳ баргузор мегардад. ман дар бисёр ҷойҳои тоҷикистон будам. дар Ҳисор ва Кӯлоб, ҳоло бошад дар шаҳри Хуҷанд ҳастем. ин ҷо ба ман хеле писанд омад, зеро ин ҷо ҷойҳои таърихиву тамошобоб зиёд аст. метавон гуфт ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ кардан ба кас ҳаловат мебахшад. дар Тоҷикистон ҳастем, ҳис мекунем ки озодем, хеле хушҳолем. мардуми ин ҷо хеле меҳрубон ҳастанд. зимни сафар ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд меҳмонон аз қасри таърихи Арбоб ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷойгир аст дида намуда масъулини ин боргоҳ аз таърихӣ будани қасри Арбоб ба меҳмонон маълумотҳои дақиқ пешниҳод намуданд. ҳарчанд дар ин сафар меҳмонон бо забонҳои гуногун ҳарф мезаданд, вале дар қасри Арбоб ҷавонони забондон бо забонҳои гуногун ба онҳо маълумотҳои дақиқ пешниҳод менамуданд. ҳамчунин меҳмонон аз муассисаи давлатӣ боғи миллии ваҳдат дида намуданд ва аз табиати зебову назаррабои ин макон ба худ таассуроти зиёде бардоштанд. من پاولینا هستم از آلمان. بسیار خوشحال شدم از دیدن کشورهای اینقدر زیبای تاجیکستان. من از مهربانی مردم تاجیکی بسیار حیران شدم، خوشحال شدم و حاضر این اکسکلوزیا که ما میکنیم این سفر با دانشجوهای از بین المللی بسیار خوشحال شدم. جاهای بسیار شوق آور دیدیم. خوشحال از آن هستیم که چنین فستیوال تحت عنوان دوستی جوانان جهان پاینده بود گذرانده شده ایستاده است و منتداری خود را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان میرسانم که بهر ما جوانان چنین شرایط ها فراهم آوردند و از نام کل جوانان چنین بیت را گفتنیم: ما جوانان قلبی بیداری وطن، صف به صف هر روز در کاری وطن، ما عوض کردن نمی خواهیم هیچ با گلی ملکی دیگر خاری وطن. مورد ذکر است که در دوره برگزاری فستیوال فرهنگی جوانان خارجی تحت عنوان دوستی جوانان جهان پاینده بود در قصر فرهنگ ناحیه مستچوح نمایش هنرهای ملی برگزار گردید که در آن هنرهای ملی از قبیل گلدوزی، زردوزی، پارچه‌دوزی، امثال این و دیگر هنرهای ملی ناحیه مستچوح به معرض تماشا گذاشته شده بود. خوراک‌های ملی که از جانب هنرمندان ناحیه مستچوح پیشکش حاضرین گردانده شد، مهمانان از این خوراک‌ها استعمال نموده با طعم و لذت خوراک‌های تاجیکانه بهای بلند دادند. ما هر سال با جشن نوروزی را خیلی خرسندی میکنیم. ما هر سال انتظار میشیم که نوروزی کی میشود. تاجیکستان این دولتی زیبا است، خیلی منبع پسند است. من خیلی مینت دارم از مردم های تاجیکستان. اونها با من مناسبتی خیلی خوب دارند، هم در دانشگاه، هم راهبری دانشگاه، هم مردم تاجیکستان ما خیلی کمک میکند. من خیلی مینت دارم از همه مردم تاجیکستان. در برابر برگزاری نمایش هنرهای مردمی از جانب هنرمندان ناحیه مستچوح برنامه کنسرتی پیشکش حاضرین گردانده شد.
садои марғуладор ва рақси зебои гулдухтарони мастчоҳӣ диққати меҳмононро ба худ ҷалб мекард, зеро куртаҳои ба бар намуда, рақси мавзун, лаҳни зебои сокинони ноҳияи мастчоҳ тавонист ки бори дигар соҳибфарҳанг будани миллати тоҷикро муаррифӣ намояд. гуфтан ба маврид аст ки дар тӯли начандон кӯтоҳ дар ноҳияи мастчоҳи вилояти Суғд пешравиҳои назаррас ба миён омада, бинову иншоотҳои наву замонавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. дар ҳудуди ноҳияи мастчоҳ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи нақши 4 535 иншоотҳои таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, аз он то ҳол 487 иншоот сохтмонашон пурра ба итмом расида ба истифода қабул карда шуданд ва дар боқимондаи иншоотҳо бошад корҳои сохтмонӣ бо маром ва бо сифати баланди санъати меъморӣ рафта истоданд. варзишгоҳи марказӣ дар ҳудуди ноҳия барои 10,000 ҷои нишаст, қасри фарҳанг барои 1000 ҷои нишаст, бинои толори варзишии паҳлавонони Суғд, бинои ҳизби халқии демократии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар иншоотҳои таъйиноташон гуногун мавриди истифода дода шуданд. мардуми сарбаланди ноҳияи мастчоҳ иброз медоранд ки ин ҳама ободию созандагиҳо бо дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. зеро заҳматҳои ин марди наҷиб буд ки миллати мо соҳиби давлати мустақил ва демократӣ гардид. ҳадаф аз баргузории чорабинии мазкур ин пеш аз ҳама баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва муносибатҳои ҳамҷаворӣ ва пеш аз ҳама таҳкими рафоқату дӯстӣ миёни ҷавонони кишварҳои гуногун дар кишвари азизамон Тоҷикистони соҳибистиқлол ба таҳсил фаро гирифта шуданд равона гардидааст. баргузории чунин фестивал ва барномаҳои фарҳангӣ аз он гувоҳӣ медиҳад ки фазои сулҳу субот ва осоиштагии Тоҷикистони соҳибистиқлол имкон фароҳам овардааст ки донишҷӯёни кишварҳои мухталифи дунё дар донишгоҳҳои олии ҷумҳурии Тоҷикистон озодона таҳсил намуда, аз мавзеъҳои таърихию фарҳангии кишвари офтобрӯяи мо дидан намоянд. меҳмоннавозии миллати соҳибфарҳанги мо таваҷҷӯҳи донишҷӯёни хориҷи мамлакатро ба худ ҷалб менамуд, зеро ҳангоми ворид шудан ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд истиқболи гарму самимии тоҷикона боз ҳам муҳаббати онҳоро нисбати кишвари тозаистиқлоли мо зиёд менамуд.